мақомоти қирғизистон як сокини 39 солаи шаҳри Ваҳдатро таҳти ҷустуҷӯ қарор додан назорат дар гузаргоҳҳои марзиро шиддат бахшиданд. Зафарҷон Исматов барои фирор аз зиндон муттаҳам аст. Элеонора Сабутарова, масъули хадамоти давлатии иҷрои ҷазои ҷиноятӣ дар Қирғизистон рӯзи 10 апрел ба радиозодӣ гуфт, Исматовро дар ҳама ҷо мекобанд. Ин масъули хадамоти иҷрои ҷазои ҷиноятӣ дар Қирғизистон мегӯяд, чунин рафтори Зафарҷон Исматов ба унвони фирор аз зиндон сабт шуда, амалиёти ҷустуҷӯи вай ва зиндониёни дигари фирорӣ ҷараён дорад. Вай гуфт, ин шаҳрванди Тоҷикистон моҳи феврали имсол бо ҷурми дуздӣ ба 2 сол маҳбаси сукунатӣ маҳкум шуда буд. Бар асоси қонун дар 3 рӯз як бор ба идораи муҳозир шуда худро сабт мекард, аммо 5 рӯз боз бедарак аст, афзуд ӯ. Дар сурати боздошт Исматов ҳадиақал ба 3 соли зиндон маҳкум шуда, ин давраи ҷазоро дар паси миллаҳои маҳбас пушти сар хоҳад кард. Элеонора Сабутарова гуфт, агар худаш ва ё наздиконаш, ки дар куҷо будани ӯро медонанд, беҳтар аст ба ниҳоди мо хабар диҳанд, он вақт гуноҳаш сабуктар хоҳад шуд. Феълан дар зиндонҳои Қирғизистон 115 шаҳрванди Тоҷикистон нигаҳдорӣ мешаванд. Дар миёни онҳо афроде ҳастанд, ки ба ҳабси абад маҳкум шуданд. Нафароне низ буданд, ки дар робита ба терроризму ифротгароӣ зиндонӣ гардидаанд.